Ассалому алейкум дӯстони азиз, хеле созе тенҷа илтимос то охира гӯш кине ва видеора паҳн кине, чун мо гӯспан реклама менем барои иди қурбон гӯспан. Ина барачака би барачака кина мекишем уболай. Ҳар нафаре ки мехоҳа ки гӯспан бихара барои қурбонӣ кардан Москва пад Москва метуна ба ҳамин рақамҳо рӯи экран занг бизан, видеора тамошо кунед. Биқа, гови калон, асп, биз, қушқор ва ҳамчунин гӯспандо барачаҳко фурӯхта мешаванд. Ну барачаҳош барои молкунӣ. Хуб дӯстон, ина ҳа. Хуб. Дӯстон азиз нигоҳ кунед, ҳар нафаре ки мехоҳа мол бихара барои қурбонӣ кардан 1 та 10 та 20 та шояд дар он чанд кас мехоҳе дар Бронинск, яъне ки дирсарш хеле бугум мефаҳме. Ай Мкад, ай Садовод 20-25 километр мебиёе. Хеле размери гӯспанд мефора. Килои живой весуш 350 рубл мехаре мере қурбонӣ мекунӣ. Ҳамиҷа ҷои куштам дорам, мехоҳи иҷа, касе мехоҳи дар хона. Хуб, ба ҳазур видеоро тамошо кунед, ман ҳамаро нишон метим. Дӯстони азиз, илтимос лайк, комментариро фаромӯш накунед. Барои бисёр бачаҳо намедонанд аз киҷо бихаранд. Бачаҳои тоҷики худмонанд, фирмаҳои калон доранд, аллоҳ қабишо битияшу. ҳам кадмет ки агар бихоҳӣ бо биқа ҳозир нишон метим. Биқаҳорам доранд, аспам доранд, гову, модгову, гӯспанд бизғола. Ака алло баракату бите. Саломат боше акай дамарда порна реклама кардам, мега ки мана порна нахарам, имсол бихарам. Живой вес мега 150 000. Саломат боши. Иди қурбон муборак. Дирастарш ки рӯзҳои наздик иди қурбон аст. Бисёро мехоҳе ки гӯспанд биз баъзе одамои бародаро ҳастанд ки 3-4 кас ҷамъ мешаванд, ягон биқара мегиранд, сар ҷамъ мекушанд. Барои шумо ина ман дар ҳамин пеши Бронинск дирасарш ҳозир сёмка кардастам, инҷа шатура дай. Аммо барое ки иди қурбон мешава, барое ки мардум и қараҳи дур набиёянд, ҳамин гӯспандо гов мола дирасарш гӯспандора ёра ба ҳамон Бронинска мебаранд, яъне 25-30 километр. Дӯстони азиз, омадем ҳаминҷа барои гӯспандо. ина тамоми намуди гӯспанд ҳаста. Калон ба як айда 27 агар хато накунам, ба айда тамоми веса мегиранд, тамоми намудаш. Яъне ки мебиёй бародар, намегӯй ки мақсад ана ё фарбиян харован. Ба вкуси дилот, ба тамоми санъат, яъне ки вобаста ба ҷайбат ҳаст барав гӯспанбача, ба вкуси дилот ҳаст бародаро. Ина гӯспандо. Ина. Хуб, бибинед боиша. Ҳамак чхели? Ҳама тенҷ? гӯспандор танкарония, не? Танкарони чӣ меги? Чуфаланга иҷо худа. Машалла, хуб, тинч, не? Сарбаланд бош. Хуб, дӯстони азиз, бибинед, ина ҳамин камоле ҳаст. Намедонам чанд штукай. Тамоми намудаш ҳаст. Барачак, калон, майда. Кадмет ки мехоҳед дӯстон, бо аз наздик ҳоз нишон метим, метуне харидорӣ кунед. Занг бизанед, рақамҳое ки дар рӯи экран ба ҳамиҳо. Илтимос, агар ки телефона ки набардоштанд, SMS бинависӣ дамо гӯспанд дар коре, гов дар коре, биқа дар коре, асп дар коре, 10 марда дар коре, мақсад ҳамаи намудиш мешавад инҷа. Грезаби. Грезаби. Да марда ра бишкеринара. Кило чанд сумай? 700 рубл. Бихоҳед биқа бигире дар фирмаҳоту бо биқа кунед, ҳамиҷа полностью нами биқаанд. Инам хеле биқои гуногун. Ҳоз бо мерам яда тагаш бо пеш нишонту метим. ина тамоми намуд ҳастанд. Калон, майда барои молкунӣ, барои говкунӣ, барои кӯшти биқара биқае. Ҳоз яд сигаша нишон метим. Хулоса дӯстон, давидам бефароштам. Ина хеле биқои калонави. Кадмет биқаи калон меги. Марҳамат. Давидам бефароштам. Хулас биқои калон. Гово. тамом намудиш ҳаст бачаҳо кадме ки говхар асте, биқахар асте, барои қурбонӣ, барои мол кардан и бародаро бисёр доранд. ина сари ҳама ҳами нара ягонташ мода нест. говоша оз баъди мемонанд. говои ширтишаё ҳамаш наранд. ина калон бисёр. бефароштам. дӯстони азиз, боз мегӯм рақамҳо дар экран. ози говоро нишон метим. баъд паноҳи ҳама ба худо. алон габонту лайк, комментариро фаромӯш накунед. иди қурбон муборак. салому алейкум. ина бачаҳои гов биғизай, яъне ҳомиладор шудагай, говам форату гов мефурӯшанд. унав гови сирх, яъне дига кунед. Асп, биз, гов бо биқа
اون اسپون یاتش داوجا تگش داوجا پلوس با گوسپان با قشقر ده مرده را میفروشیم کراچی کیلو ده مرده هم 150 سوم گفت خلاصه که همه چیز در جا اون هست در همین ما همه چیز بیافت میشه میره با مولا نشون میتیم خیلی که ما داوجا گفتیم که میریم قشقر را نشون میتیم اینا ببینید دوستان یا درباره داوجا پراپرک نکنن چیکار کنم خیلی مقصد عاشقی نکنن عاشقی نکردن اینا گوسپاندو قشقرو در این اینجا محکمان دوستان ایار هم همو ژیوای وسو 350 سومی کلمه که گوسپاندی کلون این شرایطی خوبتر داری میخوای که خیلی قشقر بخری خوب سرش دیم مگم میرا کن اینا دوستان عزیز قشقروش داوجا بقهوش داوجا بزاش اون داوجا کلمه بزم کم خای بزاش دایجا و مال کلونش داوجا همه اینا نموده هست تمام حاجی جان خلاص میرا حاجی اینا مردمی که در مسکو پاد مسکو هست کلمه میخوای که چیکار کنه برای ایدی قربانی کنه اینا قشقرو کلون و گوسپاندوی که داوجا نشون دادم خوب